Салому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон. Барои шумо фақат қолинҳоро имрӯз гап мезанем. Инҷа омадем, ин олами қолинҳои форс ҳаста, инами та та, инами анамияй. Ина зданиш, ина поиншда анамияй. Иҷада як здание ҳастай, дарозиш қариб як 60 метрай. Ҳамиҷа ҳамаи қолинҳо ҳаст. Чӣ хеле ки шумо дар маъқулай, оптовый цена, шумо метавонед ай ҳамада арзон ҳамиҷа дастрас кунед. Барои мо омадем, ҳамиҷада ба навор мегирем. Дар бораи ҳамиё шумо маълумот мегиред. Ай қолинои туркӣ саркаргӣ то қолинои ватаниву Ленинобод, Хуҷанд, баъд ҳастай қолинои хайтек меган, модный. Амро барои шумо ба навор мегирем, шумо тамошо кунед. Пеш ҳамин тамошо кардан акай лайка бимонед. Чиба ки ака мегем лайка? Барое ки бисёриё лайки хонасӯхта гуфтем, хафа шиданд, ки лайка хонасӯхта нагӯ. Гуфтем, майлаш, гап неста. Аями имрӯз лайка ака мегӯем. Ами акай лайка агар иҷозат боша, бимонед шумо, баъд навора сар мекунем. Не, ё ҳастанд туркӣ, се ба панҷи 3800 сум. Ишам харитежниё ҳастанд, се ба панҷш 4500 сум. Ами хайтекора нишон бите, хайтеко. Ва сифатош ҳастанд, 2900 сум. Айна ёшам ҳастанд. Хеле якта якта бирем. Ё ами ҳама хайтек ҳисоб мехӯранд? Ҳама ё хайтек ҳисоб мехӯрад. Инами ҳа? Се ба панҷи 2900 сум мешавад. Скидка дорад. Айна ёш ҳастанд, гулои новинка. Кадомо? Ами новинкотон ами ана? Ё се ба панҷ 4800 сум. Се ба панҷ 4800 сомона. Ё инаи бар ё доран, ё ай 1200 сум сар мешаванд. Ай 1200 сомон сар мешава. То 6000-аша ҳаст. То 6000-аша. Ина мо ай дуртар бигирем, ки шумо да вид нашава. Ина туркиёи тоза. Боиҷа ҳастанд, хайтеко сар мешавем, биянем, хайтеко сар кем, ки якта якта пеш бира, худ намеёй. Анамҷа нархушона гуфта гуфта рафтан. 2600 сум мешава. Ай 3100 сум мешава. Ёшам ҳамин нарх мешаванд. Не ки беҳад баъзе бизур иҷада, мисол, кае ки одам худаш бия, ай пеш бибина. Мо фақат ҷоша гап мезанем, хайр, телефонҳоро мемонем. Касе ки мехоҳа заказ кардан, албатта ки бо чиш қатъияй, тахфифш қатъияй, тахфиф қатъи мо шумода доставать мекунем. Доставка дорем, доставка тамоми ҷо ҳастай, тамоми шаҳрҳои Россия доставка мекунем, ҳам мошин қатъи, ҳамаи ҳамин чизое ки ҳозир шумо дар экран мебинед, тахфиф мешава. Фақат мо барои иҷа, барои чи шуморо нишон додем, ки гилотона выбирать кунед. Вақте ки гилтона шумо выбирать мекунед, савдогар қайтон хушрӯ гап мезана. Баъд ҳозир мо дар ахир ами чиёра мепартоем шумода, як се чор гили новинка, як панҷташа хатияби шумо ҳозир мепартоем, нишон метем. Шумо чизе ки гилои нава мебинед, дар асоси ҳамун метавонед ки фармоиш битед. Хеле ки дар пеш ма гап задам, и ҷое ки ҳозир мо шуморо нишон додестам, бузургтарин, калонтарин шай. Мо аввал гуфтем, ки як ҷо калонтарин шай, не ки мо хато кардастем. Ай ҳамада ҷои калонтарин ин ҳамин ҷои қолинои хайтекан. Ман барои чи ози нархоша поён да гап мезанам? Анамҷа сар кардаги ай дорожко, дорожкои хайтека, на ака, дорожкои нави хайтек ай 80 сантиметра то 2 метраша. Ин ака мо устостан мерем. Мо барои чи ҳози нархҳо нафтестем? Барое ки поён да мегӯем. Ина меоем, ҳозир нигаҳ кунед, дарозиша диден, 60 метр, 64 метр дарозӣ дорад, ки дар ин 64 метр дарозӣ шумо любой чизтона меёбед, любой чизтона. Ина ахирша дидестена. Ма барои чи ина чӣ кардестам? Биё, то ҳам ахирша бирем, як 64 метр одамоя ки чиёш намебинам, баъд ай пеш рӯшантара барои шумо мисол наворора пешкаш мекунем. Ҳамин чизое ки ҳозир шумо мебинед, ин ҳамин туркиҳои тоза. Ҳозир ҳамаша шумода обзор мекунем, якта якта нишон метиҳем, ки кадомаш чӣ хелай. Барои бисёр бовар намекунад, ки ҳамин калонтарин маркази қолинфурӯшӣ анами дуконай. Барои ҳамун мо ина то иҷаша омадестем. Дар бораи он ки нархоша ҳозир соҳиби кор худаш ҳамаша гап мезана. Ина соҳиби кор худаш ҳамаша гап мезана, ки ё чанд суман, чанд қа нарх доранд, чанд қа скидка доранд, ана чӣ хел намудош ҳастай, то куҷора доставка дорем. Ҳамаи ҳамиё дар бораи ҳамиё шумо да ҳозир маълумот мегиред. Ина марҳамат, бибинед чизои туркӣ хайтек. Ана акай тараф мегардем, ахирша бибинак шумо. Диден ахира? И ахир надора. Барои ҳамин лайка бимонен, лайка бимонен, ки пушаймони сахт мешӣ. Чизе ки шумо бисёр наи гили новинка, чанд қа гилои новинкаи зур омадагия иҷода. Шумо дигариша биёрем, бо дигариша ҳоз тайёр кунем. Ҳозир ҳафта ҳашта намуча мепартоянд ҳами коргарои ҳами толор. Толора номаш чия? Ном надорам, оли номаш нака. Олами қолинҳои форс будастай, форсу тоҷик. Ина марҳамат, ҳозир бо дигариша мепартоя, шумо тамошо кунед. Ина диди, чӣ хел медаваи? Ина партофти, худаш ҷоша мегирифтааст. Ҳами хела нигоҳ кунед, ки чӣ хел қолинҳои зур, баъд нархошонам дастрас, баъд спискаи соз ё чӣ доранд, баъд ё доранд скидкаҳои большой калон, ки метавонед шумо выбор кунед, бо парти нами новинкотон. Ина чизои новинка, ина ғафсишон аҷоибот, ғафси зуранд. Чиёшон нархошона меен шумо ахтон қатишон ё гуфтанд, ки мо арзон метем нисбати дигар ҷо. Барои ҳам метавонед, ки ина марама, ина фирмаш сароф. Хай, чизе ки бо иҷа агар ториктар ома боша, бо дорӣ нака ягон новинкаи дига, се чорта партоем, ки и тамошобинои мо беҳад мехоҳанд, ки новинкора бибинанд. Баъд вақте ки шумо иҷа меоед, шумо да обязательно тахфиф ҳастай, барое ки ё выборшон ҳам бисёрай, ҳам клиентшон ҳам бисёрай. Ина ё ҳастай то 3000-а. Хай, айғавсишон, баъд ҳамаи ҳами чизо айғавсишон зависит мекунад. Чанд хар ғавсид, камтарак баъд қимат шидан мегирад. Но иҷада ай ҳама иҷода арзон шумо метавонед дастрас кунед. Гуфтум ку, рӯ ба рӯи тиллобозор, якум этаж, рӯ ба рӯи сеюм дарвозаи тарафи тиллобозор, напротиви тиллобозорай. Ҳами тиллобозор дарвозаи сеюмай, рӯ ба рӯш ҳамиҷода ҳастай. Партоен я сета дига, ки тамошобинои мо беҳад мехоҳанд, ки ҳами гилошуна, ҳами қолинора ҳуй бибинанд, ҳуй бибинанд, бо хурсанд мешаванд. Биё, парто ака, парто. Анака гилдорош ҳозир мепартои ака. Вақте гилдорош новинкота фақат парто ака. Ма чӣ мекунам? Фақат шумо метавонед, ки новинкора партоен. Анаи шогирдо бирафтана, вақти даркорида мераванд шогирдо. Ина марҳамат, бинед. Ана ки гили новинкаи хеле 6 ба 4, 6 ба 3 дарозошам мепартофтем, аҷоибот меши. 6 ба 3 дароз. Ина ҷози мебинед, ё гулои новинка ҳаҷуда ҳастай бо новинко беҳад бисёра. Дига намедонад, ки кадомша партоя. Оҳо, иҷа выбора худтон мекунед. Вақте ки омадед, ами кадомид ки медуроен ку, то 10-та 20-та қолина мепартоян. Отношенишон созай и хеле одам қати грубо гап намезананд. Мо шалпал шидем ё ки ту набин, якта диди басай. Не, ҳамаша ҳами чанд харе ки мефоратон, ҳами хел мепартоянд. Шумо гултона выбор мекунед, по цвети обои хонатон выбор карда. Шумо агар пешакӣ ки омаден, ҳаму обои хонатона сурат гирифта бием, беҳад бо хуб меша. Анамира парте нака, беҳад анами хуб фасон. Ана зард, якта дига зард мепартиям. Шашай дрози, шашай севним ба чанд? Ана хеле бикаш, шӯй мешава ка, бикаш, шӯй мешава. 3.5 ба 5. Анаи беҳад фасоне, ки просто иҷада рӯшанӣ камтар сустай, не ки айпеш ба дараҷаи олиай, айпеш ба дараҷаи оли. Анами номи и чи ака? Номи қолин чия? Ҳомиён, ҳомиён будааст ай ном. Алмази туркӣ будааст ина. Ира ака айпеш дидан дар курда, айпеш, айпеш дидан дар. Инам туркишам ҳастай. Айҷа рӯшанӣ ки сафедай, рӯшанӣ сафедай, иҷада ҳами сафед метова камтар. Но ки ина мисол агар ай пеш ки бигирем, чанд қа фасонай. Цветоша бинед, чанд қа яркий, яркий зур, заминиш заб зардай. Афсӯс ки камтарак чида безеб мея, съёмкада безебтар омадагиай. Хай, дар бораи қолино агар чанд қа гап занем, камай. Дига иҷа надорем, а? Иҷа надорем. Ина сифатҳои ина дига ма ба болош мерам, беҳад хеле чиай. Ина бибинед шумо ҳаматон бибиркунед, ина ма камтарак чӣ мекунам, шумо бибиртонай хеле бикунед, ҳамиҷада мисол заказ карданӣ бошен, мекунед. Иҷада калони калон, дарози дароз чанд дорен ака? 4 метра. Не, мисол 6 ба 4 дорен? 4 ба 7. 4 ба 7. 7. 3 ба 7 доранд, 4 ба 7 доранд, 2 ба 7 доранд. Ана бисёр зур зур аҷоибот. Ина то 7 метра марҳамат. Шумо метавонед ки занг бизанед. 7 ба чанд? 7 ба 2. 7 ба 4, 7 ба 3, 7 ба 2.5. 7 ба 2.5, 7 ба 3.5 нест? Ҳаста. 7 ба 3.5 ҳам будаян заводской. Заводской тайёр. 7 ба 3.5 ҳам будааст. 7 ба 4 ҳам будааст. 7 ба 5 намешидая? 7 ба 5 не. 7 ба 5 намешида. 4 мешава барш баланд баланд. Ина марҳамат бибинед айҷа. Инаи сеткоам аҷоиботан. Ай 3000 сар меша то 3000 ай бо скидка дора. 300 сум скидка дора намиҷада. Ина 2700. Инаи сеткаи туркира шумо метавонед ки харидорӣ кунед. Иҷада ина ози чизе ки ози мо шумо дар нишон додестем, ё качествои нағзошан бо чӣ дора? Хаям хероз рафтан мегирем, барое ки мо шумо да прамой омадем нишон додем. Инами чизое ки ози шумо да ҳаст, ай тарафа, инаи тараф стандартан, стандарт маънош ки мисол 6 ба 4, 6 ба 3, 6 ба қолини тайёр духтагӣ. Айнаи тараф метраж нишастай. Хонаи шумо чанди боша, нестандарт боша, 6 ба 25, 6 ба 70, чӣ хеле боша набоша, ай ҳами ай ҳами копиё ҳастай, ай ина мисол нами ай нами копия шумо да маъқул мешава, ами мисол мисол ай нами рисунка шумо да маъқул мешава, ина оз ман нишон додисам, ина ми рисунка да маъқул мешава, раст мегарди ай тараф мекови. Мекови рисунка тамиёви, мисол 6 ба 30 ай, 6 ба 30 ай, 6 ба 20 ай, 6 ба 70 ай. Ана хеле наиҷада мебран, метан, медузан, гаранти метан. Гарантиш 20 сол бидастай. 20 сол мега ами чизи ки шумо мегиред, 20 сол хизмат мекунад. 20 сол. Ҳай ози дар бораи ака биё 2-3 минути дига дар бораи дарошко гап зад ҳамон. Ака биё баъд мебирай. Ин аҷа дарошко сар мешава. Ай чанд сума сар мешава? Ай 70 сум квадратш сар мешава дарошка. То инами ҳам дарошка ҳисоб мехӯранд, а? 2 метра, ина дарошкаи 2 метрашон сар мешава. Ина бо 2.20 ҳам доштай дарошка. Бобо ина дарошка 2.20 ҳам будааст. Ина. То ина инҷара 2.20. Хай иҷаша нигаҳ кунӣ, 2 метра, 2 метра. Ё нархи ё чанд ай 2 метро? Ай чанд сум то чанд сум гуфтӣ? Квадрати ҳамош ай 70 сум сар мешава то 280 сум. То 280 сум. Марҳамат. Ман ира чӣ хел мекунам ки шумо бибинен, вибртона бикунед. Анами ине ки анамиш зур, анамиш фасон. Ай пеш беҳад фасона. 380 сум квадрат. 380 сум, на? Ина марҳамат шумо бибинед, вибртона кунед. Инаи дарозое ки то осмонанд ё чанданд? 4 метра, 4 ба 7, 4 ба 5. 4 ба 7, ина марҳамат. 4 ба 6, 4 ба 4. 4 ба 7, 4 ба 4. Анамиҷа ки омаден, Салмони Форс наштагай, болода? Олами қолини форс. Олами қолинҳои форс наштагай, ташда. Дуюм этаж намебурен? Фаҳмидам. Анами торда ташда. Просто ҳамон форса ташда, як дукони дарози 60 метр, 64 метрай. Мо ӯ олами қолинҳои форс аё нест. Просто ҳами пеш навиштагӣ буд, ҳамиҷада мондагӣ буд. Ташда дуконай, анаму дукон аёай. Просто ма барои шуморо гуфтестам ки шумо тез биёед дукона. Ҳаму Салмони Форс навиштагӣ поёнша шумо медроен. Просто вақте ки мебинед ҳамин чизо ҳамаш Ина марҳамат, бибинед. Ина марҳамат, ҳама чизе ки ҳаст, шумо инҷа дастабад карда метавонед. Боқӣ сарбаланду обод бошед. Касе ки дар видео обуна нестай, дар канали мо обуна шава. Касе ки обуна шудагиай, лайка бимона, лайка бимона, подписаться куна, комментария бинависа. Кадом чизи маъқул шид, мо доставка дорем. Боқӣ сарбаланду обод бошед. Худоҳофиз.